Абдуллоҳӣ ва баракоту кола таҷик ти видеоро ягон вақт мебинӣ хитоби ман ба ты просто дини ислома ҷа истифода кардаси хитако ҳоҷи комрон хита ҳоҷи карочи мулло на самом деле дар дини ислом ягон дахл надорӣ мақсад дар дини ислом конкретно ягон дахолат надорӣ барои ки наистаге ки дар таможняи Узбекистон тоҷикоро ғам метавам. Не, ин гапу дурӯғ аст 100%. Ин тира ягон кас дар таможня ғам додаг нест. Ва иҷада коля тоҷика ғам додастан, коляра ғам додастан, тоҷикора не. Ҳамин қамон мере мебе, на Узбекистон ғам метия, на Қазоқистон, на Киргизистон, ягон кас ғам наметия. Мошините обшивкаҳоша мо навдидум кушодан. Ин мошини тира ҷура дезинфексия ти дар границаи Регар 20 сомон додӣ ва видео да гуфтӣ ки мошинита дезинфексия накардам. Ана дар Тошкент омадӣ, видеота дидам границаи Регар будагиҳо. Дар Тошкент занг гуфтам била извините, ҳамон бачара мошинша дезинфексия кидем ки дар дафъаи дига омаданда уже дона законҳои дига давлатҳоро. Коля дурӯға нанавис. Дар ин видео нависам ки ҳақ надорам пул гирифтанда бо номи видеота дига карӣ, наклейкаша дига карӣ. Корои ту мекунӣ, садои умед як вақт ҳамин короя мекард. Дар таможняи Узбекистон тоҷикоро ғам метаванд. Ягон вақт тоҷикоро именно дар таможняи Узбекистон агар тоҷик гуноҳ надошта боша ғам наметиҳанд. Барои вақт коля видеои дурӯға напарто, байни тоҷику узбеку қирғиз фитна наандоз. Ту меравӣ мебиёӣ як бор дар 10 сол дар 15 сол, лекин иҷа бачаҳо ҳар рӯз мераванд мебиёянд, бачаҳо айни Жидонгород мераванд, таксиҳои Москва мераванд. Нарушение накунӣ, дар Қазоқистон ҳам дар Узбекистон ҳам ягон кас кордор нест айта. Аллоҳи меҳрубон тамоми ғариборо нигаҳбон боша, ободу сарбаланд бошен. Яке ягон кас билети самолёт дар кор боша, бо нархи интернет ман метавонам дар шумо фурӯшам. Номерои ман 8910 48 676.